салом алейкум, ябурга дӯстони азиз. Короткий видео барои Шарипов Ҷамшед. Шарипов Ҷамшед, агар номус дошта бошӣ ранги Соқофаёб, ман медонам ти як баномус одамӣ. Имина худат буромадӣ, ай байни баному Холиф Тоҷӣ барои қазияи хоҳари Лайло гап задӣ. Шарипов Ҷамшед, ман тара фамилиятам мегирам. Ман Алмаза занг занги будам имина барои қазияи хоҳари Лайло. Алмаз гуфт ки ман гап намезанам. Паспорт ман бигирам, баъд зидди ҳамаш гап мезанам. Агар Алмаз бигӯяд Соқофаёб дурӯғ мега, ман видео дорам. Шарипов Ҷамшед, ваъда додӣ ки то охирам мерам имина зидди Муҳаммадиқои Садирдин қатъи 3-4 кучуш. Но имрӯз хап ҳастӣ ранги хоҳари Лайло. Но ман шунавидам ки та Алмаз бахшиш пурсидеси, зада кард, ғалат идӣ, ай мӯи сарат гирифтан. Шарипов Ҷамшед, дару туф кардан, сёмкат кардан. Имрӯз диздат гуфтесан, беномусат гуфтесан, бангиву девонат гуфтесан, ту бо ай Алмаз бахшиш мепурсӣ? Беномуси таъне. Шарипов Ҷамшед, дару туф гаянд, камтарака баномус ша. Хорошо? Шарипов Ҷамшед,